ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шудан ва лайк монанро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. Срочна хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои политехникум. аз политехникум 1 километр то хонара. хона дар лаби роҳи калон аст. 3.5 сотиқ заминай, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш пастайне мебошад. документош 100% аст. 2 хонаи калон дорад, 2 туалет, 2 ванна, подвал ҳам дорад. ремонтои хона замонавӣ. дар хона медароӣ, зиндагӣ мекунӣ. хонара бо чизи сорас фурӯхта мешавад. хонара барои худашон сохтагианд, расходи калон шудагиай. нархаш 895 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиай соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед.